опаздывающий на посадку на рейс номер 5616 812 Тель-Авив. Срочно приглашают на посадку к выходу номер 12А. Passengers for to you and Israel flight 5. салом бародар, чӣ ҳол дорӣ? Шукри Худо, хуб, раҳмат. Бахшиш, барои чӣ ғамгинӣ? Ту наомадӣ. ҳо, ҳозир омадам, ҳамиҷа дӯстма интизорам. Ватан тинҷай, ҳама хубай? Албатта, ободияй, оромияй, ҳама хуб. Ошно, ман 7 сол шид ҳамҷодаем. Очама, падарма, шаҳрма, кӯчама, ёру дӯсту Тоҷикистонма ёд кардам. Зиқ наша, брат, худованд хоҳа ҳамаш назм мешавад. Саломатиятро нигоҳ кун. Хайр, бародари ман ҳам омад. Худо нигаҳбонад. Салом алейкум. Чӣ хуб? Gharibon Production, Akon MC, I Maktubi, Ariag Muhojire, Duraj Vatana, Salomash, Bashahrash, Basar Zaminash, Rasoni Dameshava. Maktubi gharibо дили gharibora сирох карди дофи мактумера ва ба ҳар як сироға ай номи ҳар як ғарибе ки ай ватан дурай ки дар хона кӯча ва наздикош интизорай ура ай пацанои Тёплистан Садовод шаҳри Хабаровски чанд қаши дар ғарибӣ гӯё кардиян рыст ай номи ҳар як духтару бародарои ғариб мактуби саломнома ба ҳар як шаҳри Тоҷикистон ба овози якон салом ба қирғани Душанбе Қубодиён ки истиқомат кунандагош чандташ ғариба чанд қашид ки кӯчави шаҳри хичау надида шаҳри кулобу ваҳдат хунҷанду норак ки ай пишти зиндагӣ дар ғарибия новора шаҳри Тузленский район Восеву Фархор ки дар ғарибӣ ҳаста грузчику марди кор саломи ғарибо ба шаҳри Левакан Кӯйбешу Хуросон Бухорову Самарқанд Исфараву Қумсангир Панҷакенту Панҷ ки баранҷи зиёд Увомиёван Ганҷ Чиликула Мадонӣ Истарафшану Вахш Абдураҳмони Ҷомӣ Муминободу Лахш Ай Германияву Дубай Америка Истанбул Ватан саломия ватанта Бики
کابل یکی یادم میزند شهرم کوچه ها و آچه جانم یکی میخواهم کی روم نزد دوستم خوش و یارم این تنهایی بود است نصیبم شمال و باران چونم سرد است این شهرهای بگانم و در با خودی ها بودنم درد است ما یاد کردم وطن ما یاد کردم очам ما یاد کردم ато сагера ки газида буд почам ما یاد کردم عروسه ما партов бади غریب шиданам ки бади у репер шидам ай хона сыр каданам капидам репа ки бирорум дарди ғарибора ки ай ватан дура не ғарибан ёди ватан дора салом ай номи ғарибо ба ёвони ашт бадан ғарави ҳисор айни вирашт советский як ҷиргатол роғуну варзоб ҷалолиддини румӣ бохтари колхозобод ҳар яки ё ғариб шидам ки сад шава нол бепора хирӣ ба меҳнати ҳалол ба помиру ғарб масчоҳу гулистон рӯдаки вуяли ай номи ғарибои зиндон салом шаҳрино бофандау ротепаре гардевашти чу зеробод зафарободу заргар ҳар яки ё орзу дорам ҳаёти хуба намеша ёфтагам нахӯрда бисёраш хотири касе бардошта сагама қадри ғарибои тоҷика бояд бидона ҳама салом ба ватан ай номи ҳама кас ба сета вилоят диноҳи ай то беи марказ саломи ҳар як ғариб ай ба овози якон ай берини ватан ба обши тоҷикистон яке ёдам мезанад шаҳрам кӯчаҳову оча ҷонам яке мехоҳам ки равам назди дӯстам خوشو یارم این تنهایی بود است نصیبم شمال و باران چونم سرد است این شهرهای بگانم و در با خودی ها بودنم درد است